ин хона 86 метри квадратӣ мебошад, лекин на духонага, на сехонага, балки 4 хонага мебошад. бениҳоят планировкаи хуб дорад, варианти беҳтарин. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон метиҳем. сар мекунем аз суроға. хона дар кӯчаи испечак ҷойгир мебошад. аз ин тараф 112 микрорайон, дар инҷо бозорчаи Зарафшон ва аз ин тараф поликлиникаи 14. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат двори бино, мана ҳамин подъезд ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. чихеле ки мебинед бо таъмири нав ва зебо таъмин мебошад. баъд аз таъмир оли ягон кас дар ин хона зиндагӣ кардагӣ нест. маълумоти хона мегӯем 4 хонага бо масоҳати умумии 86 метри квадратӣ дар 7-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 11 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, дар яке аз минтақаҳои беҳтарин ҷойгир аст. кӯчаи испечак рӯ ба рӯи бозорчаи Зарафшон, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. нархи хона бошад 960 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида маслиҳат кунед. дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. хотиррасо мекунем, канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Дом Тиҷей, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасо мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.